Ассалому алайкум бародаро, салом ба кулли мардуми муҳоҷир ва подписчикои канали Автолайф. Бародаро, дар навори имрӯза мошинҳои фурӯширо омода кардаем, ки бародаро аз шаҳрҳои Москва бисёртар мошин равон кардагӣ ҳастанд, мошинҳояшонро ба фурӯш мондагӣ ҳастанд ва мо дар навори имрӯза 17 мошин ва якто мотосикл омода кардаем ва пешкаши шумо мегардонем. ва саҳар насиб кардагӣ бошад ба мошинбозори Душанбе меравем ва навори навро аз он ҷо пешкаши шумо мегардонем. кадом мошине ки ба шумо маъқул аст, бародаро ҳатман дар комментария нависонен ва навори имрӯзаи моро то охира тамошо кунен ва дастгириро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш накунен. ва мошини якум бошад, як бародар аз шаҳри Москва роӣ кардагӣ аст ва гуфтааст ки мошинам Kia Optima ҳай, солаш 2018, объёми мотораш 2, бензини холияй ва мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва нархаш 165 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 8 914 969 20 00. ва ин бародар гуфтааст ки харидори аниқ бошад, дар ҳамин номеро WhatsApp имо ҳастай ҳамсӯҳбат мешем бо барои бародарони муҳоҷир, барои он нафароне ки харидор ҳастанд дар шаҳри Москва бо арзонанӣ мешавад. ва мошини дуюм бошад ВАЗ 2104, солаш 2002 ҳай ва ин бародар гуфтааст ки мотор инжектор мошинам ходовояш созай, 4 баллони нав, фақат краскаш мекунӣ тамом ва нархаш 35 000 рублай бо арзонан мешавад. ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Москва ва номрои соҳибаш 919 366 52 24. дар ҳамин номеро WhatsApp ҳастай бародаро ҳамсӯҳбат чем бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳам. ва мошини сеюм бошад Chevrolet Cruze, солаш 2010 ҳай, объёми мотораш 1.8, бензини холияй, коробкаш автомат ва гуфтааст ин бародар ки мошинам спортивни кагия обогрев сидени кондитсионераш кор мекунад ва нархаш 70 000 сомонӣ бо арзонанӣ мешавад ва номрои соҳибаш 35 05 05 16. ва ҳамин бародар як портери дигар дорад, вагонай, солаш 2007 ва нархаш 70 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ин бародар гуфтааст ки аз ҳамин ҳардияи мошино кадомеш ки маъқул мешавад, бародаро да занг бизанам, бо арзонанӣ мекунем ва номрои соҳибаш 35 05 05 16. ва мошини панҷум боша Opel Astra 8, солаш 2008 ҳай, объёми мотори 1.6 16, кондитсионер дорад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Москва ва ин бародармон гуфтааст ки алиш мешавад ба ягон мошине ки дар Тоҷикистон қарор дошта бошад ва нархи мошин 350 000 рубл қарор дорад дар метро Домодедов ва номрои соҳибаш 977 381 93 81. дар ҳамин номеро бародаро Viber, WhatsApp, имо ҳам ҳастай. бо соҳиби мошин ҳамсӯҳбат мешавем, барои шумо бо бештар маълумот метаҳам. ва мошини шашум боша Hyundai Avante, солаш 2012 ҳай, объёми мотораш 1.6 16, старт-стоп, коробкаш автоматай ва ин бародар гуфтааст ки мошинам американка ҳай, люк дорад, кӯжни салон, 4 дараш электра, бензини холияй ва ҳуҷҷатош бошад то моҳи июни 2021 ва нархаш 90 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 208 41 42 43. ва мошини ҳафтум боша Opel Hatchback, солаш 96 ҳай, объёми мотори 1.6, коробкаш механикай, 1 сол ҳуҷҷат дорад ва гуфтааст ки алишан мешавад, ягон мошини компрессор гуфтагӣ аст ва болои пуланӣ метиҳем ва нархи ҳамин мошин 32 000 сомонӣ ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва номрои соҳибаш 908 22 17 77. ва мошини ҳаштум бошад Tico, солаш 96 ҳай, объёми мотори 1.1, бензини холияй,
1 сол ҳуҷҷат дорад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт ва номрои соҳибаш 985 59 60 42. ва мошин nom боша Opel Caravan, солош 97 май, объёми мотораш 1.6 гази бензинай ва состояниш дар ҳолати хуб аст, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, нархаш 27 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 905 55 43 21. кадом бародареда ки Opel Caravan дар кор аст, дар ҳамин номеро занг мезанен ва аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунам ки аз соатҳои 10-11 шав ба соҳибои мошин занг назанен ва вақте ки ман бисёртар ба мошин бозор мерам, соҳибои мошинам мегӯем ки биё ба навор бигирем, ютуб дар реклама мекунем бепул, меган ки не соатҳои 10-11 шав намега занг мезананд. аз ҳамин хотир бародаро бисёри соҳибҳои мошин намемонад ки мошинҳояшона ба навор бигирем ва ман аз ҳамаи бародаро, аз ҳамаи он подписчикое ки моро мешиносанд ва мо ҳам хоҳиш мекунем бародаро ки дар соатҳои 12-1 шав занг назанен, рӯзда чанд қайм мефуратон ки занг бизанен. ва мошини даҳам боша Opel Vectra, солош 92 ай, объёми мотораш 1.8 простой ай, 4 баллони нав, моторша нав кардай ва нархаш 15 000 сомон бо арзонан мешавад ва ин бародар гуфтааст ки документош тамом шудагиай, суми документоша мегзарам. қарор дорад мошин дар ноҳияи Восе ва номрои соҳибаш 987 17 17 51. ва мошини 11 бошад Opel Astra G, солош 2002 ай, объёми мотораш 1.6 16 бензини холиай ва нархи 60 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 907 37 37 46. ва ин бародаре ки мошин шаҳрвандон кардагиаст гуфтааст ки ҳама ҷои мошинам 100% ҷавобгӯ аст, харидори аниқ бошад метавонад биёяд мошинро аз пеш бибинанд, хай бо муомилаи мекунем. ва мошин 12 бошад Газел, солош 2000 май, мотор инжектор ва нархаш 30 000 сомонӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод ва гуфтааст ки арзонан мешавад, гази бензинай ва номрои соҳибаш 903 23 19 99. бародарое ки Газел ба шумо дар кор аст, таиқ марамат занг бизанен, хай бо барои шуморо бо бештар маълумот метаҳанд. ва мошини 13 боша Opel Astra 8, солош 2007 ай, мошин қарор дорад дар шаҳри Санкт Петербург, объёми мотораш 1.4 ай ва нархаш 190 000 рубл бо арзонанӣ мешавад ва номрои соҳибаш 965 023 29 01. мошин қарор дорад дар шаҳри Санкт Петербург. бисёри бародаро дар комментария менависонданд ки мошинҳое ки дар шаҳрҳои Россия фурӯхта мешаванд барои мо реклама кунен. марамат бародаро, касоида маъқул мешавад мерен мошинаи пеш мебинен, бо барои шумора хубтар мешавад. ва як бародар мотосикл равон кардагиаст аз шаҳри Душанбе, солош 2004 май, ва ин бародар гуфтааст ки мотосиклам номер документ дора, нархаш 9000 сомонӣ ай, бо арзонанӣ мешавад ва номрои соҳибаш 988 31 61 91. ҳастай бародароеда ки мотосикл дар кора, ин марамат муроҷиат кунен, бо барои шумора пурратар маълумот метаҳанд. ва мошини 15 бошад Mercedes-Benz Mercedes сечка простой ай, солош 95, объёми мотораш 1.6 ай, гази бензин ай, дта электро, 4 баллони нав дора ва 8 моҳи дигар документош ай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва нархаш 35 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 939 91 93 93. ва мошини 16 бошад Opel Astra G, солош 2002 ай, объёми мотор 1.6 гази бензин ай, кондиционераш то кор мекунад, дта электро ва нархаш 38 000 сомонӣ гуфтааст ки бо муомиланӣ мешавад ва номрои соҳибаш 904 50 53
57. Мошини 17 боша, Hyundai Accent, солош 94 май, объеми мотори 1 ГД, ҳуҷҷатош тамом шидагӣ вай мошин қарор дорад дар шаҳри Кулуб. ин бародар қадар суръатҳои созам равон кардагӣ нест ва мо гуфтем гуфт ки ҳамқадар суръат аст. нархаш 13000 сомонӣ бо арзонан мешава ва номрои соҳибаш 987 50 07 04. ва ин буд бародаро 17 мошини фурӯшие ки мо дар навори имрӯза пешкаши шумо гардонидем. агар аз шумо касое ки мошини фурӯшӣ доранд, марҳамат ба номерҳои рӯи экран равон кунед ва реклама дар канали мо ройгон аст. фақат аз шумо бародаро хоҳиш мекунем ки дар канали мо касое ки меҳмон ҳастанд обуна шавен ва лайкҳои худатонро ҳамешагӣ бигзорен, чунки ҳама рӯза наворҳои нав ба нав дар канали Автолайф баромадан мегирад. дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. то видеоҳои оянда худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. саломат ва зинда бошед ҳамватанони азиз.